ассалому алейкум ҳали ҷамоат ва кулли мардуми Тоҷикистон. Як бор дигар ассалому алейкум мегӯям. Умедворим сиҳату саломатен. Бародарон, хоҳарон, шумо чӣ хеле ки медонед, ма розгириш дорем. Сайти номи ма Памир ТВ. И уже панҷум бозиай. Нархи билетай мо 500 рубле ба тоҷикӣ 75 сомонӣ, касоне ки дар Душанбе ҳастай. Бародарон, хоҳарон, общее количество билети ма 800 дона, иқа бисёр нестай, 800 дона, общее 37 дона приз. Главный призи ма 100 000 руси, 50 000 руси, iPhone 12, телефон Samsung ва разни дигар призову 10 000, 8 000, 150 доллараву, 100 доллараву, 50 доллараву, короче, разни призов мондагим, 50 000, разни телефону, короче, майда чайда прай. Общее в данный момент 65% билети дигар мондагиай. Касони хоҳишманд аст, бародарон, марамат. Чӣ ба видео кардам, ба ҳамин хотир бародарон бисёр занг мезанад, билет ҳастай, бозӣ мешавад, намешавад. Чӣ ба намешавад, бародарон? И уже панҷум бозиай. Касоне ки айна қадима бозӣ кард, амино уже чанд таи билета харидам уже. Хай и бозӣ барои аму хоҳишмандо, касоне ки хоҳишманд ҳастанд. Касони хоҳишманд нестанд, мо ягон каса маҷбур кардан наметавонем. Не имею права вайра маҷбур мекунем ки биё ма бозӣ мекунӣ, бозӣ бикун. Хай ина бародаро, касе ки билет харидагӣ, марамат, ина бародаро, пули шумоай. И пули ман нестай. Ина марамат, касе ки билет харидагӣ, иншоаллоҳ соҳиби анами пул мешавад. Ошаки ҷон шавад шумода. Карта Душанбе Сити, WhatsApp ами номерои Россия. Кай вақте ки да Душанбе Сити пул роӣ мекунед, да WhatsApp чек, телефон номер ва номи худтона роӣ мекунед, ман сразу да ҷош шумода билет менависам. Хай так што дига ама шумо зависит мекунад. Амиқа тезтар билета мегиред, мо тезтар бозира сар мекунем. Чанқа амиқа шумо пастаратсия мекунед, мо ҳам пастаратсия мекунем. Ина пул ягон дурӯғ нестай, фалшивӣ нестай, пули шумоай. Дар нархи 500 рубле шумо метавонед соҳиби 100 000 мешавед, 50 000. Бо ами хеле мисоли телефон Samsung ё iPhone мебаред, метавонед ман пули аму полностью аму телефона метиҳам шумода. Так што выбирай шумоай. Дар нархи 500 рубле, 500 рубле иқа пулам нестай, зато 100 000. Дар моҳ ами 100 0 кор намекунед шумо. Ман амира 100% мегӯм. Так што бо мо бошед, мо ҳама вақт бо шумоем. Руслан ҳама вақт шумо қатӣ. Зинда бошем.